Боз ҳам салом, дӯстони азиз. Ин дафъа масъалаи 274-ашро мебинем. Ин мисли ҳамон масъалаи пешина ҳаст, вале дар ин ҷо қувваи соиш ба назар гирифта намешавад. Гуфта шудааст, ки дар лаҳзаи оғози афтиши озод ҷисми якум аз баландии h, ин ҷисми якум мебошад, аз баландии h меафтад. Ҷисми дуюм аз рӯи ҳамвории моили баландиаш ҳамон қадар, баландии ҳамвории моил ҳамон қадар баландиаш ҳамон гуна ва дарозиаш L баробари NH бе соиш ба лағжидан шурӯъ намуд. Суръатҳои интиҳоии ҷисмро дар асоси ҳамвории моил ва вақти ҳаракати онҳоро муқоиса кунед. Суръатҳои интиҳоӣ ва вақти ҳаракати онҳоро муқоиса кунед. Ҷисм аз ҷисми дуюм аз ин ҷо ҳаракаташро оғоз менамояд, яъне ҳамон ҷисми дуюм. Вале мо дар ин ҷо қувваҳои ба он таъсиркунандаро тасвир кардем, ки боз осонтар шавад. Акнун мисли ҳамон масъалаи 273 ки кор кардем, проексияи қувваҳоро дар тирҳо мегирем. Суммаи ҳамаи қувваҳо дар тир x баробари ma ва суммаи ҳамаи қувваҳо дар тир y баробари 0. Ба мо дар тир y қувваҳо дар кор нестанд, чунки қувваи соиш таъсир намерасонад. Қувваи соиш ки таъсир нарасон, яъне баробари 0 аст. Акнун дар тири x ба мо проексияи mgx таъсир мерасонад, мекунад дар тири x. Проексияи ҳамин қувваи вазнинӣ дар тири x мешавад mgx ва албатта дар тири y мешавад mgy. Мо менависем ma мувофиқи қонуни дуюми Нютон баробари дар тири x танҳо mgx таъсир мерасонаду халос, mgx ва mgx тақсими mg баробар аст ба катети ба кунҷи алфа муқобил ба ин кунҷ. Агар ин кунҷ алфа бошад, пас ин кунҷ ҳам алфа аст, чунки тарафҳои онҳо ҳамдигарро перпендикуляр мебуранд. Акнун проексияи нисбати катети ба кунҷи алфа муқобил ба гипотенуза дар тири x баробар аст ба синуси алфа ва аз ин ҷо gx баробар мешавад ба g синуси алфа. Пас аз ин формула m-ҳояшро ихтисор карда менависем a баробари gx баробари a ба ҳамин баробар будааст g синуси алфа. Мо шитобро пайдо намудем. Акнун медонем, ки шитоби ҷисми якум ба шитоби афтиши озод баробар аст, чунки вай аз ҳамворӣ намеғераду ҳамин тавр меафтад. Шитоби ҷисми якум g1 ба g баробар аст ва шитоби ҷисми дуюм, ино ҷисми дуюм мегӯем, ба g синуси алфа. Синуси алфа ба мо маълум нест. Мо медонем, ки нисбати катети ба кунҷи алфа муқобил ба гипотенуза синуси алфа. Ин катет h, баландии h маълум аст ва гипотенуза ҳам маълум аст. Пас синуси алфа баробар аст нисбати катети ба кунҷи алфа муқобил h ба гипотенуза nh. H-ҳо ихтисор мешаванд ва як тақсими n мемонад. Синуси алфаро мо Пайдо намудем ва мувофиқан бояд суръатҳои онҳоро муқоиса намоем. Суръатҳои ҷисмҳоро. Суръати ҷисми якум V1 баробар аст ба 2 g h. Ин формуларо мо аз кинематика медонем, ки суръати ҷисм ҳангоми ба замин заданаш аз баландӣ чунин вобастагӣ дорад. Тамом, нуқта, вергул. Акнун суръати ҷисми дуюм баробар аст ба 2 a l. Суръати ҷисми дуюм дар охири ҳамворӣ, ҳангоми ба замин наздик шуданаш, мо а-ро пайдо намудем, ки а баробар аст ба, инҷо а бояд а менавистем, а баробар ж синуси алфа, ж синуси алфа, ж зарби синус. Дар ҷои синус менависем як тақсими n ж синуси алфа зарби 2 а зарби л. Л ба мо маълум аст, ки n зарби h, n зарби h баробари n бо n ихтисор мешавад ва ду, дар инҷо ду дорем, 2 ж h боз мемонад. Яъне суръати ҷисми якум v1 тақсими v2 баробари як баробар ҳастанд. Суръатҳои ҷисми якум ва дуюм ҳангоми ба замин задан баробар ҳастанд, вале вақтҳои онҳо, вақти ҳаракаташон чӣ? Вақти ҳаракати ҷисми якум t1 баробари, инаш ҳам формулаи кинематикӣ, 2h тақсими ж, ва аз дуюмаш бошад t2 2l тақсими а баробари 2l тақсими а. Дар ҷои l менависем nh, дар ҷои а ж тақсими n, n боло мебарояд, баробари 2l тақсими а. N, ду то n дорем, n квадрат мешавад, аз реша мебарояд n ва дар дохили реша мемонанд 2h тақсими ж. Акнун t1 тақсими t2 баробари 2h тақсими ж тақсими n зарби 2h тақсими ж. 2h тақсими ж бо 2h тақсими ж ихтисор мешавад ва мемонад як тақсими n. Яъне вақти ҳаракати ҷисм аз ҳам дар рӯи ҳамвории моил назар ба вақти ҷисме, ки озод меафтад, n маротиба калон аст. Агар мо инҷо t2 тақсими t1-ро ёбем, ин мешавад n, n маротиба калон аст. Тамом.